ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама касе ҳаст сарбаланд хонобод ҳастед. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, баҳри ҳамин моли буғаз як таи лайка дареғ надорад. бародарон просмотр шидесай, лайкотон камай, як таи лайка бизанед, иншоалло наворҳои хуб мешавад. як сарғанаҷини беҳтарин якмзо ғанаҷини зоидаги нест, соли ягон та зоидаги нест, бузбалаги қадр қомати мола бинед, бе тариф, бе ягон реклама бародарон аст. хушро тамошо кунед. анами якмзо ай нав дата дандони калон парфтаги ай. мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар, собиқ ном Хурунтепа. бародарон аст, рақамои телефон 917 38 98 78. дар рақамот WhatsApp имо ҳаст, метавонед занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарон аст, касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибанд, метавонанд ки биёнд дар хона ай пеши мола бибинанд. мол стойкаи хуб дорад, чочпари хуб дорад, масъалаи аҳлиш аҳлай хӯрданаш 200%. бародарон азиз, ҳамаи шароити мол дар ҷоша ягон камбудӣ надорад. аввалаш худои бузург, мол ягон камбудӣ надорад. хушру мола тамошо кунед, иншоалло ки камтар маълумоти мегзарем дар нархи навои мол. боз ҳам як борга такрор шуд. бародарони азиз, мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. рақамои телефон 917 38 98 78. WhatsApp имо ҳаст, занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони азиз, масъалаи аҳли молда гап нест. аҳлиш аҳлай хӯрокш ҳамаш дар ҷошай. нархшам нархи дастрас аст иншоалло. бародарони азиз, немо камтар мо ай қафои наҳози сина мола қабнин қалтасинашро тамошо кунед. масъалаи чочпара ҳамаша бибинед. аҳлиш аҳлай айсини қафош қабидаист ҳамашоз. бародарони азиз, намегзарем хеле тарафи пешаш. бародарони азиз, тамошо кунед, ягон камбудӣ надорад. масъалаи аҳлиш аҳлай ғанаҷина. ғанаҷин якмзои. бародарони азиз, якм гусалаш дар шикам шай. хушро як бурга тамошо кунед. мол ба қуввата, иншоалло ки беҳтарин мол. бародарон азиз, мол буғазай 7 моҳа. 7 моҳа зоитаи кам не, иншоалло ай худо умедворам гусалаш калон мезанад даста. касе метавонад бия ай пеш бибинад, даста мемони лубой намефаҳмидаги боша биқапа мефаҳмад, иншоалло ки даста шикамаш дар мемонад, гусала калон мезанад. ё мутахассис ша биёра проверка кунад бибинад. нархи мол нархи дастрас ай 15700 сомонӣ муомила дорад. бародарон азиз, доставка иншоалло ай ҳисоби канали Бухтар Сити мешавад. занг бизанед, харидорӣ кунед, муомила кунед, иншоалло муомилаи хубам мекунем. мол нархш дастрас е. бародарон азиз, мол ба қувват ай мола касе метавонад бия ай пеши бибинад, иншоалло ки гов шидаги ай ғанаҷини нозоида ай не ки чени гуфт гапо говои зоидаги ба қувват ай. хушро тамошо кунед мола як бори дига ибаршам, иншоалло ки дута дандон бировардаги калон. дандонош ҳамаш гусалаги аёли, фақат дуташа бировардааст, дандонои калонша тамом. мол дарози дар дарозай, ғавси дар ғавсай, попари хуб дорад. бародарон азиз, занг бизанед, харидорӣ кунед. дар охир ҳамаи бачаҳакое ки ғариби мусофиранд, ки подписчикои ман аксарияташ парвардигор барори кор, хонободӣ, сарбаландӣ, баракат дар касбу кор, ҳаёту зиндагишон, дар ризқи рӯзишон худо насиб рӯзӣ бигардонад. омадани дидору падару модару зану фарзандошона насиб гардонад. то наврҳои оянда худоҳофиз. бародарон азиз, ҳам як таи лайка дареғ надоред. то наврҳои оянда худоҳофиз.